Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи беҳтарин ва рӯзи фаромӯшнашавандаи мо мебошад. Яъне ки 2 сол мешавад ман ҳамеша бо шумо ҳастам. Мо кӯшиш мекунем ки бо шумо наворҳои фоиданок, наворҳои маслиҳатомез пешниҳод намоем ва шумо бошед наворҳои моро хуб қабул намуда, лайк мемондед, падилица мекардед ба ёру дӯстони худ ва ҳамчунин дигар нафарҳоро мегуфтед ки дар ин шабака обуна шав, шабакаи беҳтарин аст. Ва имрӯз бошад ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи ин заҳматҳои шумо буд ки мо аз 100 000 зиёд шудем ва YouTube бошад ба мо як тӯҳфаи худро равон кард, яъне моро қадрдонӣ кард ба ин кнопкаи нуқравин ки барои блогерҳое ки аз 100 000 зиёд подписчик, яъне обуначӣ доранд, ба онҳо равон мекунад. Имрӯз ин тӯҳфаи YouTube ба мо омада расид. Мо ҳамаи шуморо табрик мегӯям ба ин кнопка, яъне ки шабакаи шумо ҳам ҳаст, чун шабакаи Голос Мигрант ҳамон дорад. Аз ҳамин хотир ҳам шуморо табрик мекунам, ҳам шуморо миннатдорӣ мекунам барои ҳамаи ҳаракатҳое ки дар шабакаи мо мекардед, чӣ лайк бошад, чӣ падилица бошад, чӣ комментарияҳои беҳтарини шумо ки ҳамеша рӯҳияи моро баланд мекард ва мо ҳар рӯз бошад кӯшиш мекардем наворҳои беҳтарин барои шумо пешниҳод бинамоем. биёед акнун ин тӯҳфаро мекушоем, гапро дароз намекунем, бибинем ки ин тӯҳфа чӣ гуна аст ва YouTube аз худи Амрико барои шабакаи Голос Мигранта чӣ равон кардааст. хоб мекушоем то бубинем ки барои мо чӣ равон кардаам. ва ҳамчунин ба дигар блогерҳое ки шабакаҳояшон арзанда аст, дар шабакаҳояшон наворҳои беҳтарин мемонанд, чунин бурдбориро хоҳон ҳастам. насиби шумо ҳам шавад дӯстони азиз. хоб бубинем кане чӣ аст дар инҷо. дар болояш мачалка монданд барои эҳтиётӣ. ин намедонам як навиштаҷоте аст ва ин бошад ҳатман аз директори YouTube аст, ба мо номаи худро, табрикоти худро равон кардааст. ва акнун худи кнопка, чикаре ки ба забони тоҷик мегӯянд тугма. ман дӯстони азиз биёед аз сарафанаш барорам то ин ки шудида шавад. ман дӯстони азиз, чикаре ки мебинем навишта шудааст Голос Мигранта. барои 100 000 обуначӣ доштан аз шабакаи YouTube. дӯстони азиз, бори дигар ҳамаи шуморо табрик мегӯям ва ҳамчунин аз ҳамаи шумо миннатдорӣ баён мекунам ба ҳамаи шумо барои ин дастгириятон. ба ман кӯшиш мекунам ки аз ин пас боз наворҳои беҳтаринро, наворҳои маслиҳатомез, наворҳои фоиданок пешкаши шумо бинамоям ва бигзор дигар блогерҳо ҳам наворҳои беҳтарин кунанд ва ба ин ҷоиза сазовор шаванд, онҳое ки дар ҳақиқат арзандаи чунин тӯҳфа аз ҷониби YouTube ҳастанд. ва дар охир дӯстони азиз, бори дигар барои ин тӯҳфаи YouTube ки ба воситаи шумо, бо заҳматҳои шумо ба мо тақдим гардид, ҳамаи шуморо ташаккур мегӯям. боз ҳам дар шабакаи мо обуна шудан гиред. мо кӯшиш мекунем наворҳои беҳтарин, наворҳои фоиданок, маслиҳатомез ба шумо пешкаш мекунем ва ба ҳамаи шумо чун ҳамеша хушбахтӣ, барори кор хоҳон ҳастам. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда.